байни писару духтар мешавад дӯстӣ карда, барое ки хай ҳастанд бачае ки дар оилаҳои мефаҳмидагӣ ваёшон тарбияшон нағзай, хай дӯстӣ карда метавонанд хай духтарон ҳам ҳастанд, духтарои ба маъне ба маърифат. Дар душанбе хмонози ҳама духтарон музик чидагиянд, наша любой чи гам мезанад, ай бачаҳо дар духтаро бисёр футбол нигоҳ мекунанд. Не, наметавонам. Барои чӣ? Барое ки чера оно дӯст тамоша я бур ба чашми бад нигоҳш мекунӣ, намешавад. Нет, не существует. Не существует? Почему вы так думаете? Как это? Это какой-то бред, что ли? Ну, можно подружиться, но это как бы, не знаю, не для нашего менталитета. мақсад дӯст ҳамчун ҷурагӣ мекунӣ духтара ранги бача характери ранги бача метавонӣ ки қатива ҳамчун бародар чен як хел бача кади ҷурагӣ духтар кади ҷурагӣ кунӣ характериш ранги бача конечно бояд дӯст медонӣ духтарое ки характершон ранги духтара баё паношон ба худо ваё кати намешавад дӯстӣ кард ваё ба нияти медони любов ба нияти хелӣ нигаҳат мекунад ба чашми бад нигаҳат мекунад. ба фикри ман дӯстӣ буда наметавонад, чунки байни мумкин якчанд моҳ баъд ҳамин дӯстии онҳо ба ишқ мубаддал мегардад. Ман газет мефурӯшам. Мегардам ошхона ба ошхона нигаҳ мекунам, чорзона задагӣ мақсад как дурӯғ гап мезанам. Дар байни ваё нияти бад нест, ё зино нест, ё ҳаромзадагӣ нест. Ҷура ҳаста. Эхе мақсад сабр кунем ки рафтасам мегӯям ки марамад газет. Мақсад гап мезанем, мегӯм шумо занашӯй мега не гапа нагӯ, мо дурӯғ мега, мо как ҷуре мега. И сухана нагӯ. Бахшиш мегӯям падум. Нафаҳмидам. Баъзан ҳастанд нафарони шахсони писарони Тоҷикистон ки ҳамин хел ба фикри шахсҳо барои то занг гирифтан метавонанд дӯстӣ кунанд, вале баъди занг гирифтан дӯстӣ давом дода наметавонад. В принципе, я думаю, что дружба существует, потому что у меня полным-полно друзей. И парни меня понимают больше, чем девушки. И на этой основе, я не знаю, я точно думаю, что существует.